салом алайкум дӯстдорони Englishkada. бо шумо ҳастам ҳабибулло қудратов. умедворем ки ҳар куҷое бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол бошед. хуб, мо тасмим гирифтем ки забони англисиро аз алифбо барои шумо омӯзонем. ин нахустин дарси мо мебошад. касоне мехоҳанд ки забони англисиро аз нол омӯзанд, ҳатман дар канал обуна шуда аз ҳамин дарс шурӯъ карда ҳамроҳи мо бошанд. биёед ба дарс шурӯъ мекунем. шогирдони азиз, алифбои забони англисӣ аз 26 ҳарф иборат аст. мо ҳар дарс барои шумо кӯшиш мекунем ки 4 ҳарф гирифта тарзи хондан ва тарзи навиштан ва тарзи талаффузро шарҳ дода фаҳмонем. хуб, дарси имрӯзаи мо 4 ҳарфи аввали алифбо мебошад. пеш аз оғоз кардан хотиррасон мекунам ки аз 26 ҳарфи забони англисӣ 6тои он садонок ба ҳисоб меравад. хуб, биёед ҳарфи якуми худро шурӯъ мекунем. хуб, шогирдони азиз, ҳарфи якуми мо эй мебошад. ин ҳарф ном дорад эй. биёед шумо ҳам такрор кунед. офарин. хуб, ин ҳарф ном дорад эй. дар алоҳидагӣ дар куҷое ки вохӯрд ҳатман онро эй мегӯем ва дар дохили калима ки омад овозҳои гуногунро медиҳад ва дар ин мавзӯъ мо алоҳида дарсҳо хоҳем кард. хуб, биёед бо ҳамин ҳарф якчанд калимаҳоро дида боз ҳам шинос мешавем бо ҳарфи якуми алифбо. хуб, нейм. шумо ҳам такрор кунед. офарин. нейм. калимаи дуюм face. офарин. face. game. офарин. game. хуб, ҳарфи дуюми мо ном дорад b. офарин. b. ин ҳарф дар алоҳидагӣ ки омад, яъне талаффузи он ба ҳарфи беи тоҷикӣ монанд аст. б. аммо номи ҳарф ҳаст b. биёед ин ҳарфро дар дохили калимаҳо мебинем. boy. шумо ҳам ҳатман такрор кунед. офарин. boy. хуб, калимаи дуюм brother. офарин. brother. хуб, калимаи сеюм baby. офарин. baby. хуб, биёед мегузарем ба ҳарфи сеюми алифбо. ҳарфи сеюм ном дорад c. офарин. c. ин ҳарф ки дар алоҳидагӣ омад, мо онро c мегӯем, аммо дар дохили калимаҳо ба мисли ҳарфи a овозҳои гуногунро медиҳад ва дар ин мавзӯъ боз видеоҳо мекунем, хавотир набошед. хуб, биёед якчанд калимаро низ бо ҳарфи c дида мебароем. city. офарин. city. face. офарин. face. калимаи дигар nice. офарин. nice. хуб, мегузарем ба ҳарфи чорум. ҳарфи чорум ном дорад d. офарин. d. ин ҳарф овози d-ро медиҳад, яъне ба мисли d-и забони модариамон. биёед калимаҳои зеринро мебинем. day. офарин. day. dead. офарин. dead. калимаи дигар monday. офарин. monday. хуб, тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. видеоро такроран тамошо карда ҳарфҳоро хуб аз худ намоед, хусусан номи ҳарфҳоро
ва дар дохили калима чӣ хонда шуданд ва кадом овозҳоро доданд ҳатман дар оянда дарсҳо хоҳад шуд. дар ин дарс танҳо номи ҳарфро асод кунед ва тарзи навишти онро дар хотир гиред ва ҳатман дар канал обуна шавед ва ба ёру дӯстонатон низ каналро тавсия диҳед. боқӣ саломат бошед.